дар машварати интихоботии ҳукумати Ӯзбекистон санаи 27 феврал вазири вазорати корҳои дохилӣ По'лод Бобоҷонов оиди ба мансаби мушовири худ таъин гаштани Алматов баёнот дод. тибқи баъзе хабарҳо, Алматов вазифаи фаъолияти ҳамоҳангсозии мубориза алайҳи коррупсия дар хадамотҳои қудратиро бар ӯҳда дорад. дар гузашта Зокир Алматов хадамоти вазорати корҳои дохилиро 14 сол идора намудааст. пас аз воқеаҳои андӯҳгини машҳури Андиҷон, ӯ аз вазифаи вазири вазорати корҳои дохилӣ сабуктӯш гаштааст. Yo'q, to'xtovsiz o'qni yog'dirib. Uni qo'lida qurol yo'q edi. Mana Алматов ҳама вақт ҳамсафи наздики Ислом Каримов ба шумор мерафт. дар тӯли бар ӯҳда доштани мансаби вазири вазорати корҳои дохилӣ, сиёсати хомӯш намудани ҳуввияти исломиро дар кишвар дастгирӣ намуда, дар амалӣ гардонидани ин сиёсат фаъолона иштирок варзидааст. дар рӯйхати тасвибие, ки аз ҷониби Иттиҳоди Аврупо пас аз ҳодисаҳои Андиҷон қабул гардидааст, номи ӯ рӯйхати 12 мансабдоронро сардорӣ мекунад, ки ба онҳо даромадан ба қаламрави Иттиҳоди Аврупо манъ шудааст. ба гуфтаи тадқиқотчии Human Rights Watch дар кишварҳои Осиёи Марказӣ Стив Свердлов, Зокир Алматов ба чунон ҷиноятҳои вазнин алоқадор аст, ки муддати кӯҳнашавӣ надоранд.